синаморо оинаи миллат ном мебаранд, зеро тавассути пардаи он мо бо гузаштаву имрӯзи хеш ошно мегардем. аз ин хотир коргардонҳои ҳирфаӣ ҳангоми сабти филмҳо ҳеҷ гоҳ ба мавзӯе даст намезананд ки дар он бечоранолӣ ва нотавонӣ дида шавад. албатта ки интихоби мавзӯъ дар таҳияи филм озод аст. ҳар коргардон метавонад ба ҳар мавзӯъ даст занад ва паёми худро тавассути филм ба бинанда расонад, вале ба чӣ тарз пешниҳод кардани он аз маҳорати ӯ вобаста аст. воқеан имрӯзҳо мо шоҳиди филмҳое мегардем ки коргардонҳо рӯ меоваранд ба зиндагии деҳот ва мехоҳанд аз ҳаёти мардуми рӯсто қиссае пешниҳод кунанд. ин гуна филмҳоро метавон ба ду самт ҷудо кард: филмҳое ки аз ҷониби синамогарони ҳирфаӣ омода мегарданд ва филмҳое ки аз ҷониби гурӯҳе барои контенти ютуб таҳия мегардад. филмҳое ки аз ҷониби синамогарони ҳирфаӣ омода мегарданд бо мақсади мутобиқ кардани замон ва вақт онҳо фазоеро омода мекунанд ки то бинанда донад воқеа дар кадом сол сурат гирифтааст. агар асри гузашта бошад, муайян аст ки хонаҳои гилин, чорво ва ғайра нишон дода мешаванд. филмҳое ки аз ҷониби гурӯҳе барои контенти ютуб омода мегарданд, аниқ аст ки ҳар чизе истифода шуд бемантиқ аст ва ноҷо истифода мегарданд, чун гурӯҳи ҳирфаӣ нест ва фазову вақт ба онҳо аҳамият надорад. бо вуҷуди ин ҳама бояд иқрор шуд ки солҳои охир баъзе коргардонҳои мо ба мавзӯъҳои зиндагии сарватмандона, хушбахтии ҷавонони муваффақ, ҳаёти ширини кӯдакон ва ғайра рӯ намеоранд ки дар ин мавзӯъҳо низ метавон даҳҳо филм офарид. барои мисол, ҳоло хиёбонҳои шаҳри Душанберо бинед чӣ хел зебо, биноҳои баландошиёна, кӯчаҳо чароғон аст ва ин ҳамаро бояд дар филмҳо ҷой кард. аммо баъзе филмофарони мо дунболи рӯстоҳо бо хонаҳои гилин ё ҳаёти зани ранҷдидаи рӯзгоранд. ин ҳама агар аз ҷониби филмнависон ва коргардонҳо ба назар гирифта шавад, ояндаи синамои тоҷик боз ҳам рушд хоҳад кард. мо аз таҷрибаи ҳамин филмсозӣ, яъне ки чандсолаи худ ҳаминро дарк кардем ки имрӯз тамошобини кинои тоҷик филмҳои иҷтимоӣ, яъне ки филмҳои ҳаёти имрӯзаи мардума писанд мекунад. дар вилояти Хатлон тӯли 6 сол аст ки муассисаи давлатии Хатлонсинамо фаъолият менамояд. дар давоми фаъолият ин муассиса якчанд филмҳоро рӯи навор овардааст ки мавзӯъҳои гуногуни зиндагии одамонро дар бар мегирад. бозгашт филми наве ки имрӯз муассисаи давлатии Хатлонсинамо ба навор гирифта истодааст, аз ҳаёти ҷавонони аз фарҳанги одоби муошират дур буда қисса мекунад. میبخشید من دشنام نکردم. دلت گذراندستی کو. филми ҳунарии бозгашт ки айни ҳол мо наворбардорӣ карда истодем, дар ин филм ҳунармандони, яъне ки саршиноси синамои тоҷик нақш бозида истоданд. аз қабили Муҳаммад Али Маҳмадов, ҳунарманди халқии Тоҷикистон, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Моҳпайкар Ёрова ва ҳамчунин ҳунармандони театри Аҳорун Қурбоналӣ Шохалилов ва дигар ҳунармандони театри мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммаҷонов шаҳри Бохтар ҷалб гардиданд. дар ин филм бисёри ҳунармандони ин филм ҳунармандони ҷавон ҳастанд ва қариб ки бисёре аз онҳо қадамҳои аввалини худро дар соҳаи синамо гузошта истоданд. мо ҳам ҳаракат карда истодем ки дар оянда, яъне ки чеҳраҳои нав кашф созем, чеҳраҳои нав ба тамошобин, яъне ки муаррифӣ кунем. хеле ки гуфтем, мавзӯи филм филми, яъне ки тарбиявӣ аст ва ҷиҳати драматургияи филм ҳам, яъне ки бузург аст ва ҷиҳати фалсафавии филм ҳам бузург аст ва гумон мекунам ин филм бояд ба тамошобин писанд ояд, чунки мавзӯи имрӯзаи ҳаёти воқеӣ, яъне ки мардум гирифта шудааст, аз ҳаёти ҷавонону наврасон. бояд қайд намуд ки кинои тоҷик дар тӯли мавҷудияти худ симои мардуми тоҷикро дар вазъиятҳои гуногуни таърихӣ ва иҷтимоӣ инъикос карда, ҳамчун намунаи фарҳанги миллӣ дар ташаккулу таҳкими тафаккури миллӣ саҳм гузоштааст.